ассалому алайкум, дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон. Умедворам, ки ҳамаи шумо хубу тансият ҳастед. духтаро, имрӯз ман як намуд торти бениҳоят бомазза тайёр мекунам. номаш торт рулетай. барои мо дар кора 4 дона тухм гирифтам, разли хлител 10 граммай, қариб 100 грамм равғани маска, як ҳозирашда 1 стакан орд гирифтам. бо бинам ки орд камтарай систар меояд, бо орд якҷоя мекунам, ҳамроҳ мекунам. 1 стакан шакар гирифтам, 3 қошиқи дигар какао гирифтам, якҷоя мекунаму камтари дигар намак ҳамроҳ мекунем. духтаро, ҳозир боша, ман ҳамаи тухморо мешканам, ҳамаша якҷоя мекунам, лат мезанам. духтаро, мо ҳамаи маҳсулотҳомонро андохтем. хамира намехе тайёр кардам. хамири мо бояд ғавсиша намехе боша. духтаро, дар лист боша, коғази махсус мондам, камтар такша равған кардам, то ки начаспа. анамехе тунук мекунем. ман 2 бор мондам дар ҳарорати 200 дараҷа гармӣ 7-8 минута тайёр шид. иҷа сливкаи 33%-ара дар холодильник бояд хунук боша. пешакӣ монда будам. анамхе лат мезанем то ғафс шиданша. ғафс шид, духтаро. баъд варёни скушонка 1 банка меандозам. анамхе андохтаму кам кам меандозам, лат мезанам, духтаро. бениҳоят бо варёни скушонка бомазза мешавад. мешавад ки скушони молокорам андозе ба ҷои варёни скушонка. духтаро, ман 3 тақсим кардам аймобайн. баъд крема намехе кардама мешакам. баъди крема ки шакидам, камтар чормағза майда карда будам. дар болош камтар чормағз мечошам. ба чормағз боз ҳам бамаззатар мешавад. баъде ки чормағзама чошидам, анамехе ранги рулет бари тоб метиҳам, духтаро. камтар мешкана, некем ҳечи намекуна. бениҳоят мулоимай. барои ҳамин шикастанаш мумкинай. эҳтиёт карда мепечонем, духтаро.
духтаро рулетмонам хе крем кардем, тоб додум. Анами хеши духтаро ҳозир бошама ба пишеваи плёнка анами хе гирдша маҳкам мекунам, то ки питатсия куна, камтар крема дар худаш гира. Дар холодильник мондум 1 соат эсо дам гирифт духтаро. ҳозир бошама клёнкаша мегирам, баъд кремаш мекунам. ҳама ҷоштан хе крем мекунем. Бинем ки чӣ хе баланди хушрӯ омадагия духтаро. бениҳоят бамаззаи маззааш. Агар кадоме аз шумо тайёр накарда бошед, ҳатман тайёр кунед. Кадомитон ки тайёр карда бошед, ҳатман фикрҳои худтона нависен. Бо ҳамин тарз ман крема мешакам, камтар гирдоша анамихе рост мекунам духтаро. мондаги хамирмона рулетмона ма гирдоша бирида будам, рост карда будам. анами мондагиёша анамихе майда кардам, дар болош чошидам. афсус ки камтар буд, бисёртар мешид, ҷои сафедаш кремош наметофт духтаро. баъд ман иҷа болоша камтар ба мандарин гул мондум. шумо метавонед клубникати гул монед, боз ҳам хушрӯтар мешавад. ба ягон чизи мехостагии худтон духтаро. ҳозир боша дар холодильник мемонам, камтар дам мегирад. торти мо камтар дам гирифт духтаро. ҳозир мебирем, мебинем канеку чӣ хеле. чӣ хеле ки мебинед духтаро шумо, дарунаш анамихе омад. бениҳоят хушрӯ. маззаша бигӯед, маззаш беҳад бамазза омадай, беҳад мулоим. барои ҳамин духтаро ҳатман тайёр кунед. фикрҳотонро нависен. лайк, обуна шуданро фаромӯш накунед. касоне ки моро дастгирӣ мекунанд духтаро, раҳмат мегӯм ба ҳамаи шумо. имрӯза видеоро ба анҷом мерасонам. то видеои оянда, худованд нигаҳбон бошад.